баъд бародаро бо ҳар ҳол расчётотона бигирен ки баъзе ҳолататон ин дидестен ки очиратшида бияй барвақттар ҳама вақт барвақт омадантон хубтар аст. се рейски ҳастаи ҳам Термиз, ҳам Қаршӣ, ҳам Душанбе. очиратиш бисёртар ин одамое ки дер меён мумкине ки успед накунанд. Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми ғариб дар аэропорт Внукова қарор дорем ки имрӯз ҳам Внукова Душанбе, Внукова Қаршӣ ва Внукова Термиз парвоз доранд. Иншаллоҳ ки парвоз мекунанд ва бародарон дар ин аэропорт дуюм этажаш ҷои бошкардгоҳе ки читале ки дидестен одамо супоридестиянд. Ягон ҷои қиндӣ надора. анкетая пур мекунем, карта қати платин мекунем. Дора 2 саата тайёр мешавад 2750 рубл, дора 24 саата тайёр мешавад 1800 рубл. мақсади мо чие ки бародароя дидем анҷада айдани хud чун пурсем ки билета чанка гирифтагиам ва Внукова Душанбе самолёти Юлтер багажаш агар 1 килоам зиёд шавад 4000 месупоре, 20 килоам зиёд шавад 4000. амро расчётона хубтар бигирем ки баъзеёш регистратсия мегзаранд 800 грамм зиёд буд даже барои ва 1 кило ҳисобш кардам 4000 бисупор гуфтам. масъала ки 19 800 меандеу 20 киш накне чтобы ки проблематон нашава. Ассалому алайкум ака. Хубита инҷа акаҷон, кор боро хуб аст? Иншаллоҳ Душанбе парвоз. Билета ай киҷо ва чанд сум харидӣ? Билета 14000. 14000 ай программа ё ки ай авиакасса? Программа. Кадом программа ака? Хай авиасервис ҳастай, дуту ҳастай. Лекин барои нафарое ки мефаҳманд ва барое ки нафаро мефаҳманд ай кадом аэропорти боша шуморо билет намепурсанд. Ҳамин паспортона қати духтар нишон медиҳанд. Главни баъза даинда боша мебинанд, мегзарен мерен. Ҳар дукони аҷаб гирифтагена ака. Ва чӣ гуфтанем барои подписчикои Абдуллатифи барои мардуми ғариб бо ягон сухан мекардем беҳтарин. Салом алейкум мардуми ғариб, айнуни бачаҳои Тоҷикистон ҳамада салом. Кадоме ки кор карда кор мекунад, зинда бошад, саломат бошад. Кадоми рахият биёяйна рейс мода билет бигира бирем. Акай зур шуд, зиқ наша як моҳи дигар мудад, аяқимо сир кирд, гайро ки барои бачаҳои сегмент энергия чех раён салом. Гап нест. Сад ким накунӣ ватан аё. Ватан иншоаллоҳ ки мерам. Дошиди ака. Хуби тенҷи ака. Кор боро хуб аст? Гап нест акаҷоно. Ягон хизмат боша бо гап нест. Акаҷон бохир я гуфтам чиё ки интервю медодӣ. ҳама бачаҳода салом. ҳамаш соза тинҷа ин омадем ёрдам қисас. ҳама сад билета чанд та гирифтӣ? 13 та. 13 та. Якуми ҳамон гирифтам. Душанбе Қаршӣ Термиз. Душанбе прямоя. Якумда ай киҷо гирифтӣ ака? ай метро мешава метавонанд ки дар чошон кадоме ки авиакасса боша метавонанд бигиранд. шарт нест ки аэропорт мегиранд, ай программа мегиранд ё ки ай метро ва таво видео ман гуфта будам ки октябрам буромадаги сентябр, октябр, Душанбе, Кулоб, Хуҷанд метавонед ки зарани бигиред ва билетҳои калоре ки гуфта будам одамо бисёртар гирифтан. билеташ қиматаши тон 10000 христак ва якум ва 17 рейс дора. иншаллоҳ бо бародарон бачаҳо макаса лайка муне. гап нест ака. як гап дабдуром гап додан Сад ҳӯҷа. акаҷон я нав навои билет ҳама кирдем. Чагад ака. Хуби тенҷи кор боро хуб. Ай я маълумот меёдӣ билет киҷо гирифтагӣ, чанд сум гирифтагӣ? Билет Калининград слобода. Москва, Москва, Душанбе. ай Калининград. Внукова буда ка ё ки дига аэропорт омадӣ ба инҷа. Инҷа ай авиакасса хариди ака. Общи чанд сум ғалти? 4500 беҳтарин ай. ва ҳамин нафарое ки ай баъзе шаҳрҳо ҳастанд метавонанд ки перестатка хати бигиранд агар ки ҳуҷҷати ман боша. ҳастанд масалан дар баъзе шаҳрҳои Россия надора прямои Душанбе метавонанд ки перестатка бигиранд ва барои подписчикон барои мардуми ғариб ягон сухан мегӯфтӣ? худо нигаҳдор шумо бошанд ҳамашона. Гап нест ака. зинда бошед.